алейкум ва rahmatullohi ва баракатуҳ. Бародаро апа хоҳаро, умедворам як шумо хуб ҳастед, танзият ҳастед. Как ҳар вақта хайни бародаратон Холов қатитона инаму ай шав ҳами ана додарака гирифтем, балнисаи Қараболо овардем. То ҳозира майна дар ҳами балнисаи ягон ҷо нарафтам. Баром как мақсад ки мо зубор уҷем маҳкам ина дар балнисаи Қараболоем. Мақсад ака апара янима овардем ки дар янима гап занем, усо овози шум бисёр, овози вағачиғай. Рамқам минадорги ҳами апара мисол айдаҳаш мефаҳмем ки мисол ки зубор маҳкам шидагай. Апаҷон чӣ гуфтанем? Салому алейкум апа хоҳаро, ака додаро, ман миннатдорӣ хума ба шумо миннатдорӣ баён мекунам ва холов сабаб шудагие ки шумо ба ёрдам дастгирӣ кардагед. Худованд хока бигиред, зар бигардед, чӣ орзу ҳавасе доред ва орзу ҳавасатон бирасед. Ям бародаро, мақсад ки сухани модараш шинидем ки мақсад миннатдоргишта ки яъне овард мисол овардем ша дар ҳам балниса одамое ки на шавқ ҳестен ҳаматон омаден, маса бародарое ки омаден, апа хоҳарое ки омаден дар ҳами бега дар мишав то як гудшава дар балниса дар бари мо буден. ай ҳамаи шумо ман миннатдор ҳастам, одамое ки хайр карден. аллои меҳрубон хайрҳои ҳаматона ба даргоҳаш қабул кунаву давлату савлатона ай зиёда гардона. агар ки дастгириётон ҳама хел рафтан гира, иншоалло ки ман любое время дар бари любое навъи касал ниёзмандо иншаалло ки рост меистем. боқӣ хай сарбаланду хонавобод бошен. осияҷон тарам гап надорам ки ҳамин осия мақсад ки нигоҳ ки ҳамин шаву ногуфта дар ҳамин таи борон бовар ки хест омад қати бародаро ки мақсад ма бирам ма ай пеш бубинам омад действительно ҳамин ҳоли ситуатсияи ҳамин модара дид, ови чашми модара дид, дар ҳамин ҷа кӯдака дидем ки бародарое ки бисёр омада буданд ҳамин ҷа дидан ситуатсияи кӯдака чӣ хел бениҳоят кӯдак вазбин буд. то ҳозира дар реаниматсиони хова ина нав рафтем хун овардем, бояд хунша алиш куна ина ҳозир. мақсад ки фақат ҳамаи шумо бо як бор дига бо дуо бошен. ҳазор раҳмати худо ки дастгирӣ кардем, бетараф нашидем. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстои аллоҳ. бародарам зангирай кама как изоми каша гап занад. бародари азиз, чанд сол шид бародар гаймарти? Як ним сол шид. марҳамат. результат ҳаст? бале. лечени гаймарит ба дорувои гиёҳӣ. бародари азиз, бо диққат гӯш кунед, баъд сахтаниш кунед, роиш кунед. ҳамаи бародаро алҳамдулиллоҳ пеш шумо лечени гаймарит омадагиянд. бародаро апау харо муроҷиат кунед, ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо. дӯстони азиз, яке аз нишонаҳои гаймарит чиай? якум пешонӣ дар мекунад, дуюм чишмот дар мекунанд, сеюм раҳи нафаскашӣ хинай, чорум тез гириб мешавад. бародарои азиз, кадомое ки ҳамин нишонаҳо доре, метавонед ки муроҷиат кунед. лечени гаймарит ба дорувои гиёҳӣ, беш прис, беш шланг, беазоб. просто занг мезанед, муроҷиат мекунед, мо иншааллоҳ дар хизмати шумоем. лечени гаймарит ба дорувои гиёҳӣ дар шаҳри Москва, метро Беломорский. метавонед ки бародаро апау харо муроҷиат кунед, иншааллоҳ дар хизмати шумоем.